салом дӯстон, боксинг дей дар Англия мегузараду мо аз ин ҷо истода ҳаловат мебарем. Чанд рақобати дигар дар Англия шаби гузашта сурат гирифтанд. Шояд бисёре аз шумо бо сабаби ташвишҳои ҳаёт фурсати тамошо кардани ин бозиҳоро пайдо накардед. лаҳзаҳои асосии ин бозиҳоро ба хотир меорем. лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. дӯстон, ҷашни соли нави наздик аст, аммо ин сабаб шуда наметавонад ки мо футбол тамошо накунем. Брайтон дар майдони худ Тоттенхемро пешвоз мегирад. Вест Хэмро бозии мушкил дар меҳмонӣ бо лидери чемпионат Арсенал интизор аст. Интер қувваи худро бо Ҷеноа месанҷад. Дар даври асосии серия А Ювентус бо Рома рақобат мекунад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Манчестер Сити аз чемпионати ҷаҳон байни бошгоҳ баргашта аввалин бозиро бар зидди дастаи Эвертон баргузор кард. Пас аз ситонидани 10 имтиёзи ин тим, Шон Дайч боз тавонист дар натиҷаи ғалабаҳо ва бозиҳои хуб дастаро аз таххонаи ҷадвал барорад. Ва аммо бар муқобили дастаи Манчестер Сити рақобат кардан хеле мушкил буд. Эвертон дар Гудисон парк ҳатто аввалин шуда исои бозиро кушод. Ҷек Харрисон дар дақиқаи 29 гол зада ливерпулиҳоро пешсаф кард. Шогирдони Гвардиола ҳамлаҳои худро дар нимаи дуввум беҳтар карда тавонистанд ба ғалаба расанд. Фил Фоден, Хулиан Алварес ва Бернардо Силва се гол зада пирӯзии навбатии дастаи шаҳри Манчестерро таъмин карданд. Бо ин ғалаба Сити ба топ 4 баргашт. Вале агар имрӯз Тоттенхем дар бозии худ дастболо шавад, шаҳриҳо боз аз чоргона берун мешаванд. Челси дар дербии шаҳри Лондон бо Кристал Пелас бозӣ дошт. Рақобат дар Стенфорд Бриҷ сурат гирифт. Мухлисони Челси пазмони бозии хуб ва ғалабаҳо шуданд. агар ба ҳайати асосии Челси дар ин бозӣ назар мекардед, ҳайрон мешудед ва 11 бор мегуфтед ки инаш бо ки аст. Ношиносон хеле зиёданд. Михаил Мудрик дар дақиқаи 13 ба хотир овард ки ӯро бо кадом нарх Челси харид ва гол зад. Дар қисми аввал Кристал Пелас ҳисобро баробар намуд. Дар лаҳзаи голи Майкл Олисе Кайседо ба чӣ кор машғул буд, ҳеҷ кас намедонад. Гуфтаги бар ин, Олисе метавонист тобистон ба Челси гузарад. Ороиши мӯи сараш ба Челси писанд буд. То дақиқаҳои охири дидори исои бозӣ мусовӣ буд. Ҳама ба як имтиёз худро омода карданд, вале ба дарвозаи Кристал Пелас пеналти таъин шуд. Онро Нони Мудиека тавонист бо гол анҷом диҳад. Ҳамин тавр Челси пирӯзиашро ба даст овард. Бозии дигари шаби гузашта бо иштироки дастаи Брентфорд ва Вулверхэмптон сипарӣ гашт. Гургон хеле гӯшна буданд ки дар сафар бо ҳисоби 4-1 дастаи шаҳри Лондонро шикаст доданд. Такифусо Кубо метавонад ба Премьер-лигаи Англия биёяд. Айни замон собиқ бозингари дастаи Барса ва Реал Мадрид дар Реал Сосидад аст. Манчестер Юнайтед омода аст ки ин футболбозро ба сафи худ ҷалб кунад. Ӯ ба дриблёри асосии Ла Лига табдил ёфтааст. Ӯро мезананд, ба ин тарафу он тараф тела медиҳанд, вале ин футболбоз фиребҳояшро бо хубӣ анҷом медиҳад. Кубо ба Реал Мадрид тааллуқ дорад, вале мадридиё то ҳол нақшаи баргардонидани ӯро надоранд. Муҳлати арендаш дар Реал Сосидад метавонад 4 сол бошад, аммо Манчестер Юнайтед омода аст ки ин футболбозро бихарад. Нархи футболбози мазкур беш аз 40 миллион евро мебошад. Манчестер Юнайтед ҳамчунин нақшаи ба аренда гирифтани ин футболбозро ҳам дорад ва аммо агар манкуниянҳо тавонанд, мехоҳанд аввалтар аз ҳама варианти пурра харид кардани ин футболбозро бинанд. худи бозингари ҷопонӣ дар ин бора то ҳол ақидаашро баён накардааст ва аммо як чиз аён аст ки бо чунин дриблинг ин бозингарро дар Англия ба маротиб бештар хоҳанд зад. Маркос Рохо метавонад бо Лео Месси дар сафи як даста бошанд. Айни замон Рохо дар дастаи Бока Хуниорс дар кишвари Аргентина бозӣ мекунад. Месси ӯро ба Интер Майами даъват мекунад. Дар ин ташаббус ҳамчунин сармураббии дастаи Интер Майами Херардо Мартино қуш будааст. Месси ва Рохо бо ҳам дар мунтахаби Аргентина солҳо ҳамроҳ бозӣ мекарданд. Маркосро қисми зиёди мухлисон бо бозиҳояш дар дастаи Манчестер Юнайтед дар хотир доранд. Футболбози мазкур дар МЮ бо сабаби осебҳо мавқеашро пайдо накард. Латҳо то ба ҳол Рохоро ғам медиҳанд. бо сабаби осебҳо Маркос Рохо дар мавсими ҷорӣ дар ҳайати Бока танҳо 16 бозӣ гузаронд ки дар онҳо як гол ҳам задааст. ғайр аз Интер Майами ҳамчунин дастаи Бразилии Палмерас ки қаҳрамони Бразилия шуд, мехоҳад ҳимоятгари аргентиниро ба ҳайати худ ҷалб кунад. дар Амрико ки бозиҳо он қадар пуршида ҷараён намегиранд, Рохо метавонад аз осебҳо раҳо бошад. шояд худи ӯ ҳам ҳавасманд бошад то дар як саф бо Месси бозӣ кунад. дар Арабистони Саудӣ эҳсосоти
мухлисон хеле баланд будааст. Онҳо бохтро куллан ба таври дигар қабул мекарданд. Барои танқиду дашнома ҳаққорат шуда Карим Бензема маҷбур шудааст ки инстаграми худро кур кунад. Ҳамаи ин баъди бозии дастаи Ал-Иттиҳод ва Ал-Наср рух дод. Таври шумо хабар доред, дар он рақобат дастаи Роналдо пирӯз шуд. Бензема фаромӯш кард ки ӯ рақиби Криштиану аст ва ба мисли солҳои дар Реал будаи онҳо дар сафи ҳамлагари Португалӣ монд. Баъди ин ба инстаграми Бензема ҳамлаи мухлисон оғоз шуд. 76 миллион пайгирандаи нав ба аккаунти бозингари фаронсавӣ омаданд. ӯ пас аз омадани чунин миқдор одамони зиёд аз инстаграмашам безорам гуфта онро кур кард. ин 76 миллион барои дастгирӣ ва гапи хуб наомаданд. ҳамаи онҳо мақсади хейт доштанд. шояд бисёре аз онҳо ба мухлиси дастаи Ал-Иттиҳод ягон робитае надошта бошанд, вале аз имконияти мусоид истифода бурда Бенземаро пас зананд. ҳоло маълум нест ки ҳамаи ин бо чӣ анҷом меёбад, вале гап ҳамин ки Бензема сахт хафа шудааст. кай шумо дидаед ки одамон бо чунин миқдори зиёди пайгирандагон дар инстаграм саҳифаашонро кур карда бошанд? Одамон барои подписчик мемуранд. блогерони тоҷик агар илоҷ медоштанд, обуначиёни Бенземаро бо пул пешвоз гирифта ба инстаграми худ медароварданд. бо сабаби хейт ва танқид бисёре аз бозингарон ба депрессия меафтанд. аммо Бензема дар чанд дег ҷӯшидаасту гурги борон дидааст. ӯ бояд чунин марҳилаҳоро бемушкилӣ паси сар намояд. ба ҳамин тамом вориданам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли алвақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.